баъди ҷамъовири ҳосили зироатҳои асосӣ, замин аз сабаби барориши элементҳои ғизогӣ бо ҳосил ва маҳсулоти иловагӣ аз рӯи мавҷудияти моддаҳои ғизогӣ кам таъмин мегардад. Аз ин лиҳоз барои барқарор намудани ҳосилхезии хок, кишт намудани зироатҳои лӯбиёдонагӣ ба монанди мош, лӯбиё, лӯбиёи чинӣ ва ғайра дар кишти такрорӣ ба хоҷигиҳо ҳам даромади хуб медиҳад, инчунин заминаи беҳтарин барои гирифтани ҳосили баланди зироатҳои минбаъда киштшаванда фароҳам меоварад. иҷоракори хоҷагӣ деҳқонии Тӯҳфаи Ноиб Бобуҷон Ғафуров Ҷамил Асроров баъди кишти ғалладонагиҳо, кишти лӯбиё, чормағзи заминӣ ва лӯбиёи чиниро баромонд. Дар суҳбати саризаминӣ иҷоракор иброз дошт, ки кишти ин намуди зироатҳо барои ҳосилхез гардидани заминҳо кӯмаки ҳамаҷониба мерасонад. Зироатҳои лӯбиёгӣ бо воситаи бактерияи лӯндашакле, ки дар решаи ин зироат мавҷуд аст, нитрогени ҳаворо дар худ ғун намуда, хоки заминро бо нитроген бой мегардонад. 25 سال میشه که همین خارجی من کار کردم. سترکتور زمین نگاه داشتم به کار شایمی نقش شدم ما کشگردان میکنیم. سوری چینی نقش راشناماش. اساسا ما برای کشگردان ما برای زمین بقات کنی. همین بیدیام میکنیم، جاش با پخته میکنیم، پخته دیگه جوار مکه دیگه. برای همین کشگردان که استیمگه اقل 3 سال به یک بار اقل جاش علیش کنیم حاصلناکی بلند کرده ما گرفته فایده گرفته میتونیم. дар амал татбиқ кардани таҷрибаҳо имконият медиҳад, ки кишти асосӣ сари вақт ҷамъоварӣ ва барои кишти такрорӣ замина гузошта шавад. таҷрибаҳо нишон доданд, ки вариантҳое ки дар он нуриҳои ғайри решагӣ, яъне ки ба монанди эпин экстра, мерс ва кемеу бо омехтагии миқдори ками нуриҳои минералӣ ворид карда шудааст, нишондодҳои хуб доранд. дар амал татбиқ кардани тадқиқот имконият фароҳам меоварад, ки вобаста ба шароити тағйирёбии иқлим ва афзун гардидани талабот ба ғизо, муайян намудани меъёри оптималии нуриҳои маъданӣ ва нуриҳои моеъ, ҳамзамон таъсири онҳо ба ҳосилнокӣ, сифати дон бештар ба эътибор гирифта мешавад. растаниҳои мазкур бори аввал дар кишти такрорӣ мавриди омӯзиш қарор гирифтанд, зеро ки шароити шимоли Тоҷикистон аз ҷиҳати давомнокии ҳарорати фаъоли биологӣ назар ба минтақаҳои марказӣ ва ҷанубии кишвар кӯтоҳтар мебошад, вале таҷрибаҳо нишон доданд, ки ҳангоми ғунучини ҳосили ғалладонагиҳо кишт бояд тез, яъне ки зудтар гузаронда шавад, то ки барои пухта расидани ин растаниҳо ҳарорат кифоягӣ намояд. даври олимони стансияи таҷрибавии хокшиносии миллативии суғд таъкид менамоянд, ҳар як хоҷигидор бояд миқдори муайяни хоки заминашро аз ташхис гузаронад. ин чораҷоӣ имконият фароҳам меорад, ки таркиби хок муайян ва барои ворид намудани намудҳои гуногуни нуриҳо тавсия дода мешавад. ҳосилнокие ки ҳамин замин бақувватбудагиш ба асосан 5 намуди ҳамин ферментҳое ки дар заминанда ҳаст, ин уреаза, протеаза, дегидрогеназа, каталаза мебошад, ки ин ҳамин асосан ҳамин замин ба мултар ҳамин ҳосилнокӣ баланд кардан ба иштирок мекунад ва ин ба асосан замина ҳамин ба тоғра шадан дар кор ки ҳамин кораше ҳамин вақте ки озуқа метиҳад, об метиҳад, ҳамона ҳамаша бояд ки мо назорат кунем. дар вилоят дар ҳамаи шаклҳои хоҷигидорӣ кишоварзон кишти такрории зироатҳоро гузаронида баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафи стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаварии мамлакат тадбирҳои саривақтӣ меандешанд. ҳар як ваҷаб замини дар ихтиёрдоштаи худро самаранок истифода бурда баҳри таъмини бозори дохилӣ ва содироти маҳсулот пур кардани сабади истеъмоли сокинон саҳми арзандаи хешро мегузоранд. аз ҷумла кишти лӯбиёдонагиҳо барои баланд бардоштани ҳосилхезии хок ва беҳтар намудани структураи он аҳамияти ҳамаҷониба дорад.